салом бинандагони азиз, соат ба вақти шаҳри Прага қароргоҳи марказии радиозодӣ расода ҳаст. ҳоло фурсати эълони сархати мавзӯъҳои барномаи хабари имрӯз фаро расид. тафсилоти ин ва гузоришҳои дигарро дар барномаи ахбори озодӣ соати расо 1 дар пахши мустақим ва ҳам сабти онро дар саҳифаи озодӣ видео метавонед тамошо кунед. имрӯз дар шаҳри Хуҷанд мурофиаи Истад Қурбонова сокини ноҳияи Айнӣ доир мешавад. ин зани 68 сола иддао дошт ки дар дохили шуъбаи корҳои дохилии Айнӣ ӯро оташ задан ва қисматҳое аз баданаш сӯхтааст. пас аз ин иддаои ӯ се корманди милисаи ноҳияи Айниро низ барканор карданд, аммо ҳоло худи ӯ дар курсии айбдорӣ нишастааст, чун мақомот Истад Қурбоноваро дар ғасби ғайриқонунии замин айбдор мекунанд. ҳамкорам дар шаҳри Хуҷанд ин мурофиаро аз наздик пайгирӣ дорад ва мунтазир бошед. ҷузъиёти онро дар барномаи ахбор ба шумо хоҳем расонд. дар селхезиҳои ду рӯзи ахир ва боду тӯфонҳо душ сокини Тоҷикистон ҷони худро аз даст доданд. рӯзи 21 апрел навраси 16-сола дар ноҳияи Турсунзода дар натиҷаи селхезӣ ғарқ шуд ва фавтидаи дигар қурбонии тунбоди шаҳри Душанбе аст. мусофири таксӣ ки мунтазири ранги сабз дар чароғаки роҳнамо меистод, бинобар афтодани дарахт болои мошин ҷони худро аз даст дод. тафсилот ин ҳодисаҳоро дар барномаи ахбор бароятон қисса мекунем. зимнан дар барномаи имрӯз ҳамчунон гузориши дигаре низ дорем аз зарардидагони сел дар шаҳри Душанбе. борони шадиди аввали моҳи апрел дар шаҳри Душанбе хонаи сокини пойтахтро хароб кардааст ва ду хонавода 2 ҳафтабоз инҷониб дар бинои масҷид зиндагӣ доранд. ҳамкорони мо ин оиларо хабар гирифтанд, вазъияти мушкили зиндагии онҳоро низ навор бардоштанд ки онро дар барномаи ахбор бароятон намоиш метиҳем. моро ҳамроҳӣ кунед, ин гузоришро бо ҳам мебинем. маҳбас шуди дигар кор намеёбӣ. як назарпурсӣ дар миёни маҳбусони собиқ дар Тоҷикистон муайян кардааст ки онҳоро баъди баромадан аз зиндон на танҳо корхонаҳои давлатӣ, балки ҳатто ширкатҳои хусусӣ низ ба кор қабул намекунанд. доғи зудӣ ва нобоварӣ сабаб мешавад ки аксари маҳбусони пешин на танҳо ба ниҳодҳои давлатӣ, балки ба оддитарин корҳо пазируфта намешаванд ва ё ба фарқ аз дигарон музди хеле каме дарёфт мекунанд. чаро маҳбусони собиқ дар Тоҷикистон дар инзивои иҷтимоӣ қарор мегиранд ва паёмадҳои ин тамоюл чист? дар барномаи ахбор бароятон гузориш медиҳем. як қадам то рӯйхати сиёҳ. мавқеи Тоҷикистон дар радамандии нави озодии баён 12 зина поён омадааст, ки дар Тоҷикистон монеи гуфтани ҳақиқат шудааст ва озодии хабарнигоронро ки маҳдуд мекунад? дар барномаи ахбор дар ин бора хоҳем гуфт. бинандаи арҷманд, мо ҳар лаҳза хабару ҳодисаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро пайгирӣ мекунем ва агар дар ин фосилаи вақт ҳодиса ва ё навгонии тозае рух дод, ҳатман шуморо дар барномаи ахбор бо он ошно хоҳем кард. то камтар аз 3 соати дигар моро дар пахши зинда дар саҳифаи озодӣ видео дар YouTube ва саҳифаи озодӣ дар фейсбуку одноклассники ҳамроҳӣ кунед.